Боз ҳам салом алайкум. Дар ин видео тарзи иваз намудани рамзи, яъне ки пароли Wi-Fi телефони худро дида мебароем. Масалан, агар шумо дилатон дур равад ки кадоме аз Wi-Fi телефони шумо ба тарзи пинҳонӣ даромада аз он истифода мебарад, шумо метавонед дарҳол даромада рамзи Wi-Fi телефони худро иваз намоед, то ин ки бегунагон аз он истифода набаранд. Ин осон аст. Медароем ба настройкаҳои телефон, пас аз он другие сети, мобилни сети, бахшиш, медароем ба модеми точка доступа, мобилная точка доступа. Вана инҷо ҳамон номи Wi-Fi телефони мо, яъне ки нуқтаи дастрасӣ ба телефони мо тавассути Wi-Fi, ки номи онро мо дар видео якум телефони як дошта будем. Ба се нуқта мегузорем. Ин ҳамон қисмати танзимсозии Wi-Fi аст, яъне ки ҷои настройкаи Wi-Fi точка доступи телефон. Сипас ба настройка точка доступа, яъне ки танзимкунии нуқтаи дастрасӣ ба телефон медароем. Аз инҷо номи нуқтаи дастрасшавӣ, яъне ки телефони як, ва дар онҷо нависонда шудааст рамзи Wi-Fi мо, яъне ки коди Wi-Fi мо. Даромада дарҳол кодро иваз мекунем. Менависонем рамз, мисол 2089. Сохранид. Пас аз иваз кардани рамз, ҳатман нуқтаи дастрасшавӣ ба телефон иваз карда мешавад. Рамзаш ва ҳамаи он телефонҳое ки қаблан ба телефони шумо пайваст шуда буд, онҳо аз телефон нест карда мешаванд. Ба зарур аст ки он телефонҳое ки ба шумо зарур буд, онҳо дубора ба Wi-Fi шумо пайваст шуда рамзи навро ворид намоянд. Айни ҳол мо мебинем ки дар телефон ягон таҷҳизотҳои бегона пайваст нашудаанд ва аз Wi-Fi шумо истифода намебаранд. Агар хоҳем ки шахсони наздики шумо дубора ба Wi-Fi шумо дастрасӣ пайдо кунанд, медароем ба телефон, Wi-Fi, номи Wi-Fi асосии худро мекобем. Мебинем ки инҷо санҷиши рамз аллакай рафта истодааст, лекин менависад ки произошла ошибка проверки подлинности, яъне чӣ ҳодиса шуд, мо аз сабабе ки рамзи Wi-Fi-ро иваз кардем, ҳатто он нафароне ки ба Wi-Fi мо дастрасӣ доштанд дигар ворид намешаванд, барое ки рамз дигар шуд. Мо инро метавонем ислоҳ кунем. Медорем изменить конфигурация сети ва акнун рамзро ворид мекунем. Агар датон бошад, рамз чунин нависонда будем, рамз 2089. Менависонем рамз 2089. Манам барои дуруст шудан рамз 2089 и сохранить. Wi-Fi-ро хомӯш мекунем, дубора оғоз мекунем. Мана марҳамат. Менависонад подключеной. Ҳамакнун ба Wi-Fi телефони шумо танҳо он нафароне метавонанд пайваст шаванд ки шумо ба онҳо пароли навро, яъне ки рамзи навро додед ва онҳо ин рамзро ворид карданд. Ташаккур барои тамошои видео. ҳатман дастгирӣ кунед, тугмачаи лайкро пахш намоед.